Салому алейкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар 10-уми микрорайон доми рақами 29. Бародаро хубии хона ҳаме ки пурра дар алоҳида кардагӣ ҳаст. Падезо аз пеши бино аст, аз пушти бино алоҳида дар кардагӣ. Дар инҷа вақт шуда мағоза буд. Мана ориентири хуби хуб варзишгоҳи марказӣ бародаро инем хемием. Макони имрӯзаи мо доми рақами 29 аст. Хонаи имрӯзаи мо мана пеш хона нам хел макони холӣ дорад, макони хеле ҳам хуб. Ин хона да бародаро пеш вақт магазин бидай. Оз медроем дохили хонаро нишонтон медиҳам. Ҳамат хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин аст. 5 хонага буд, 4 хонага кардагианд. Дар ошёнаи якум қарор дорад. Масоҳаташ 79 метри квадратӣ. Хона ба таъмир ниёз дорад. Таъмир оддӣ аст бародаро, оддӣ якак. Мана даромадгоҳ ина ҳамин аст. Нигоҳ кунед хеле каччаи хушрӯ кардагӣ аст. Ин даромадгоҳ, ин оина ва боз ман. Дар инҷа ду дархона аст, сеюм хона, очхона, ҳаммому, ҳоҷатхона дар ин тараф. Ҳозир ман медорам нишонтон метам хонаи якум ва дуюмро. Нигоҳ кунед бародаро. Мана ҳамин аст хонаи якуми мо. Яъне мехел гуфтам ку ба таъмир хона ниёз дорад. Дидед? Ва дар инҷа бошад ҳаст дуюм хона. Ду хона дарун ба дарун будааст. Бародаро ин амиҷа проект иҷада магазин будак вақт шуда. Ҳар нафаре ки бихарад таки бурдаш ҳами чанд сол пас мешава вақти дому снос ки мешаванд, шумо метавонед ҳамхел ҳуҷҷати магазин хел магазин бигиред. Ва дар инҷа бошад ҳаст ҳаммом, ҳоҷатхона, мана макони холии хушрӯакак. Дар онҷа бошад ошхона аст ва инаш бошад ҳаст хона. Хонаи сеюм ба ҳисоб меравад. Мана ҳамин хонаи сеюм ба ҳисоб меравад. Хонаи хоб аст. Масоҳаташ 79 квадрат. Гуфтем ки хона ба таъмир ниёз дорад. Суханҳои зиёдатӣ навистан лозим нест. Танҳо харидорое ки аниқ ҳастанд метавонанд ки занг зананд. Инҷада ошхона кардагианд дӯстони гиромӣ. Ва акнун барои шумо мегӯям ки чорум хона мана ҳамин ҳисоб мешавад. Чорум, панҷум инҷа ду хонага буд, гирифтан ҳам хеле як макони холиш кардагианд. Нархи хонаи имрӯза хона дар шаҳри Кӯлоб 10-уми микрорайон, ошёнаи якум, 4 хонага, ошхона, ҳаммому, ҳоҷатхона. Нархаш ҳаст 368 000 сомонӣ. 368 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибмулкам мемонам, занг занед, муомила кунед, камтарак арзон мешавад.